искандар раҳмонов мутахассис оиди кор бо мизоҷон давоми 1 сол мешавад ки дар бонки алиф фаъолият мебарад. ӯ ихтисоси барномасозиро хатм намуда истодааст. мегӯяд ки давоми 5 рӯзи иқдоми зур серкор гардидааст, зеро сафи мизоҷон афзоиш ёфтааст. аз рӯзе ки акти сар шудааст, дар як рӯз зиёда аз 40 нафар мизоҷонро қабул карда хизматрасонӣ мезанад. бисёртар техникаи меишӣ харидорӣ мекунанд ва монанди телевизор, кондитсионер хеле. иқдоми зур аз ҷониби бонки алиф аз санаи 3 оғоз ёфта то санаи 11 июн идома мекунад. давоми 5 рӯз аз иқдом сафи мизоҷони алифбонк зиёд шудааст. алифба мизоҷон пешниҳод дорад ки техникаҳои маишӣ, мебел, масъулаи сохтмонӣ ва ҷавоҳиротро ба насият то 24 моҳ бо шартҳои муфид дастрас намояд. мақсади баргузории чунин иқдомҳо ин осон намудани сатҳи некоаҳволии мардум мебошад ва айни ҳол мизоҷонамон метавонанд бо корти саломи худ бо мағозае ки ҳамроҳи алиф ҳамкорӣ мекунанд мо ва маҳсулоти худро бо комиссияҳои нисбатан паст харидорӣ кунанд. иқдом ҳамагии 9 рӯз давом мекунад. мизоҷони мо метавонанд аз 1 сол то 2 сол бо комиссияҳои 15 ва 25% мол ва маҳсулоти худро харидорӣ кунанд. пас аз оғози иқдоми зур мо рӯзона тақрибан 300-400 нафарро хизматрасонӣ карда истодаем. бояд қайд кард ки иқдоми зур аз бонки алиф давоми 3 рӯзи дигар идома хоҳад кард. ҳамчунин муштарионе ки корти салом доранд барои харидорӣ дар иқдоми мазкур 2 маротиба зиёд лимит дода мешавад. яъне агар барои шумо мутахассисони бонк гуфта бошанд ки 5000 сомонӣ дода мешавад, дар давоми иқдом шумо 10000 сомонӣ гирифта метавонед. барои харидори моли маҳсулот ва мизоҷон шиноснома, маълумоти музди меҳнат барои 3 моҳи охир ё метавонанд ба ҷои он патент шаҳодатномаи соҳибкорӣ пешниҳод намояд. давоми 5 сол мешавад ки бонки алиф дар шаҳри хуҷанд кор ва фаъолият мебарад. мақсади он беҳтар намудани сатҳи некоаҳволии мардум мебошад. бонки алиф барои мизоҷон хизматрасониҳои додани молу маҳсулот ба насия, гузоштани амонатҳо, интиқолҳо ба давлатҳои хориҷа ва аз хориҷа ба Тоҷикистон автокредитҳоро пешниҳод менамояд. дар шаҳри хуҷанд 4 нуқтаи хизматрасонии алиф бонк фаъолият мебарад. ҳамасола бонки алиф иқдомҳои ҷолибро барои мизоҷонаш ба монанди алиф ҷумъа, иқдоми зур ва иқдоми дастрасро рӯи кор овардааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов, барои барномаи иттилоотӣ хабар.